ҳамҷоёрон азиз, салому алайкум. 30 ноябри соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар шаҳри Бохтар автовокзал мебинад. Мана терминали Бохтар навишта шудааст. ҳамҷо мо омадему роҳбароҳ ҳамон шаҳрвандоне ки аз мо ангур харидаганд ниҳолҳояшро овардем то ин ки ниҳолҳо азоб камтар кашану аз мо бемаъмуният бе ягон мазминӣ аз мо дастрас кунанд. Инчунин муҳоҷиратҳои меҳнатӣ будаги бачаҳо нависондагӣ буданд ки ака мо дар муҳоҷират ҳастему харидорӣ намудану ва овардем дар инҷо истодем мурди занг задем ҳамин бохтар будаги одамо омада гирифта истоданд ва инчунин аз инҷо ба такси пулсангӣ роҳӣ кардем ва боз ба левакан роҳӣ мекунем. мо одатан чӣ кор мекунем? аз саховат мебиему ба таксиҳои ҳамон роҳияҳо метиҳем меравад. имрӯз ки ман худам қурған омадам гирифта оварда додам ки одамо азоб накашанд. ҳанам хеле ҳамҷоёрон азиз, мо хизматрасониҳо мекунем ки ба халқ осонӣ биёрад, алал хусус ба бачаҳои дар муҳоҷирати меҳнатӣ будагӣ ки азоб накашану ҳамон ниҳолҳояшонро дастрас кунанд. мана боз мо ҳар як ниҳолро дар баданаш менависем. мана маникюр фингер мана фингер гуфта инош аватар мана ҳамҷоёрон азиз, манам хеле мо хизматрасониҳо мекунем. мана дар паноҳи худо бошед, аз мо ниҳол харидагар ҳатман мо ба шумо роҳӣ мекунем дар таксиҳо. аз душанбе шумо дар ноҳияҳоятон пули таксиро дода мегиред. дар паноҳи худо бошед.